медонед Чарли Чаплин 4 изҳороте барои мо боқӣ мондааст ки якеашро имрӯз барои шумо мегӯям. Фарухи бениҳоят муҳим медонам. мегӯяд дар зери борон қадам заданро дӯст медорам. беҳуда не, ба он хотире ки ашкҳоямро ҳеҷ кас намебинад. аз ин хотир шумо тариқи зиндагӣ карданро барои худ омӯзед ки дардҳои худатонро дар пеши ҳар номард ифшо насозед. ғамҳои худро дар синаи худ сипар созед. зиндагӣ сахт аст. сахттарин лаҳзаи зиндагӣ он аст ки шуморо номард ханҷар мезанад. ягон кас ба дардҳои шумо марҳам будан наметавонад.